салом дӯстон, агар шумо аз рехтани мӯи сар азият мекашед ё ин ки ришатонро ғафз кардан мехоҳед ё ин ки дар бадани шумо сафедшавии пӯст ба назар мерасад, пас ба шумо гиёҳҳои табиӣ аз софсавдо кӯмак мекунанд. Доставка дар Москва ва дигар шаҳрҳои Россия ҳатто ба Тоҷикистон бурда мерасонанд. Телефонҳо дар рӯи экран. Мо интизори занги шумо. салом тамошобинони канали Тоқӣ ТВ. Ситораи TikTok чӣ гуна як духтари 20 солаи тоҷик миллионҳо рубл ва дар шабакаҳои иҷтимоӣ миллионҳо обуначӣ ба даст овардааст. Мадина Басаева зодаи Душанбе коргари шабакаи иҷтимоии TikTok аст. Зиёда аз 7 миллион обуначӣ дорад ва бо бренди Coca-Cola ва Dolce Gabbana шартномаҳо кардааст. Инчунин дар як моҳ зиёда аз 800 000 рубл даромад дорад, қариб ки 1 миллион рубл. аввалин қаҳрамони тиктоки Русия Алексей Савко буд. Айни замон Мадина Басаева дар тиктоки Русия ҷои аввалро ишғол мекунад. Мадина Басаева дар оилаи камбизоати динӣ таваллуд шудааст. Волидон ба касби блогерӣ ӯ дахолат накарданд. охири тобистони соли 2019 Мадина Басаева яке аз блогери машҳуртарин дар Русия гардид ва ҳамкории худро бо Игор Крид ва брендҳои машҳури ҷаҳон Coca-Cola, Samsung ва Dolce Gabbana шурӯъ кард ва дар давоми сол 10 миллион рубл даромад ба даст овард. Мадина Басаева соли 2000 дар шаҳри Душанбе дар оилаи ронандаи таксӣ ва ошпаз таваллуд шудааст. Дар оила 4 нафар мебошанд. Мадина дар оила фарзанди калонӣ ба ҳисоб меравад. Соли 2005 оилаи Мадина ба Екатеринбург кӯчиданд. Мадина ҳама ҳуҷҷатҳояшро ба сафорати Русия пешниҳод карда, пас аз 15-солагӣ тавонист ки шаҳрвандии Русияро ба даст орад. пас аз якчанд соли зиндагӣ дар чунин шароити на он қадар хуб, ба гуфтаи Мадина як хонаеро ба қарз гирифтанд. Пас аз марги падари ӯ тобистони соли гузашта Мадина қарзро бармегардонад. ӯ инчунин тамоми оиларо таъмин мекунад. Мадина дар ҳама идҳои мактабӣ ки баргузор мегаштанд иштирок мекард. Волидон майли ӯро дар саҳна дастгирӣ мекарданд. Аммо оилаи Мадина ба хулосае омаданд ки Мадина бояд дохил шавад ва соҳиби маълумоти олӣ гардад. соли 2015 ба коллеҷи молия ва ҳуқуқ дар Урал ҳамчун ҳуқуқшинос дохил шуд. Мадина дар аввал тасаввур намекард ки ин қадар ӯ машҳур мегардад. яке аз видеоҳои ӯ дар соли 2017 бе дастгирии ягон нафар дар як рӯз ба 1 миллион тамошобин расид. Дар тӯли 2 моҳ блогер қариб 400 000 обуначӣ дар Instagram ба даст овард. дере нагузашта Мадина Басаеваро ба толори арӯсӣ ки дар Доғистон қарор дошт даъват карданд, то ин ки либосҳои арӯсии онҳоро реклама кунад. ман хундам. Волидон аз духтари 17-сола хавотир мешуданд, аммо ба ӯ боварӣ доштанд ва ӯро иҷозат доданд. дар натиҷа ин наворҳо ба Мадина Басаева тақрибан 90 000 рубл фоида овард. баъд аз 5 моҳи таҳсил Мадина коллеҷро тарк карда ба Москва кӯчид. то моҳи марти соли 2020 шумораи обуначиёни Мадина ба 7.2 миллион нафар расид. блогер изҳор медорад ки видеоҳои ӯро на танҳо наврасон, балки одамони калонсол низ тамошо мекунанд. аксари тамошобинони Мадина Басаева шаҳрвандони Русия низ мебошанд. пас аз он шаҳрвандони Ҳиндустон, Америка, Тоҷикистон, Қазоқистон ва Арабистони Саудӣ мебошанд. хулоса, ин буд каме маълумот дар бораи тоҷик духтаре ки имрӯз ситораи TikTok ва сомонаҳои иҷтимоӣ шудааст. Мадина Басаева, духтаре ки аз интернет миллионҳо кор карда истодааст. хайр дӯстон, лайк монда ба канали мо обуна шавед то барномаи оянда. барномаи ояндаро дар бораи кӣ шунидан мехоҳед дар комментария фикрҳои худро нависед. хайр, худованд нигаҳбони ҳар яктаи шумо.